андешаҳо дар боби зану мард дар ислом гуногунанд. вазифаи зан аз чӣ иборат аст, вазифаи мард аз чӣ иборат аст мегуфтед? аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мардро офарид ва занро офарид ва мардро барои зан ва занро барои мард офарид ва барои онҳо ҳуқуқҳои хоссае қоил шуд. ва мо мебинем ки дар дини мубини ислом ҳатто дар Қуръони Азимушан сурае бо номи занон аст, яъне сураи Нисо, ҳолонки сурае бо номи мардон вуҷуд надорад. инам нишонаи шарофат ва азамат ва бузургии зан аст. ва дар масъалаи ҳуқуқи зану шавҳарӣ бошад, ба андешаи хеле уламои дин ба он андозае ки ҳуқуқи зану мардро Қуръони Азимушан ё шариат ё дини мубини ислом қоил шудааст, ягон қонун ба ин дараҷа эътироф ё эҳтиром қоил нашудааст. мо бибинем ки ҳатто зан вақте ки бордор мешавад, ҳомила мешавад, таваллуд мекунад, ҳатто шир додани ҳамон кӯдак бар зиммаи он зан нест. ҳатто бояд шавҳараш таъмин кунад нафареро ва он кӯдакро шир бидиҳад. агар рафт он кӯдак ғайри пистони модари худ пистони дигари нафареро қабул накунад, он гоҳ зан ба хотири он ки ҳалок нашавад, тифл аз байн наравад, вазифадор аст ки тифли худро шир бидиҳад. аз тарафи дигар бошад, агар мо ба қонунҳои динии зану шавҳарӣ агар назар андозем, мебинем ки нафақаи ягон нафари болои зан нест. аммо нафақаи зан ҳарчанд агар сарватманд ҳам бошад, агар болои шавҳараш аст. ҳарчанд дороияш аз ҳад зиёда бошад, нафақаи ӯ ба зиммаи шавҳар аст. вақте ки шавҳар ҳамсар интихоб мекунад, монанди намозу рӯза бояд ӯро бо хона, бо хӯрока, бо либоса, бо пӯшока таъмин намояд. занро задан дар дини ислом раво аст ё ки не? дар дини мубини ислом албатта задани зан он чизе ки дар мафҳуми ё ки дар мафкураи имрӯз тоҷикои мо ҳаст, ин дар ягон китоби осмонӣ ва хусусан дар Қуръони Азимушан ин чунин омадааст. яъне соҳи хонавода дар сураи Нисо, яъне дар сурае ки бо номи занон аст, дар уҷо ҳамаи ин сол бо вақте ки зан фармонбардорӣ накунад, кадом марҳилаҳоро бо ӯ бояд гузашт кунад, ки аввал марҳилаи аввал ки ӯро бо суханони нек бояд шавҳар насиҳат кунад. агар рафти ислоҳ нашид, дар сурати дуюм метавонад ки ҷомаи хоби худро ҷудо кунад ва дар он хонае ки ҳамсар хоб меравад, дар ҳамон ҷо хоб равад. яъне дигар хона хоб накунад, дар ҳамон хонаи ҳамсарбудагӣ хоб кунад, аммо ҷомаашро ҷудо кунад. ва ин қаҳригӣ ҳам зиёда аз 3 рӯз бояд набошад. ин марҳила ҳам агар ислоҳ нашуд, дар сурати марҳалаи сеюм, марҳилаи агар зарб бошад, зарби дардовар бояд набошад. яъне дар чеҳраи вай бояд назанад, ё назанад ончуне ки имрӯз маъмулан дар ҷомеа дида мешавад, ки як ҷойро мешиканад ё сиёҳ мекунад. ино аз нигоҳи шаръӣ тамоман мамнӯъ аст. хизмати хусуси хуштоманд ва хешу табори шавҳару кардан аз нигоҳи ислом барои келин фарз аст? келин дар мафҳуми худи одамоё ки дар мафкураи оммаи мардум ҳамчун як каниз қабул мешавад. вақте ки хона меравад, бояд ба ҳамаи бастагони ӯ шавҳар ӯ хизматгор бошад, ҳоло ки аз нигоҳи шаръӣ чунин нест. албатта пӯшида нест ки худованд дар Қуръони Азимушан фармудааст ки хусур ва хуштоманд барои келин падар ҳисоб мешавад ва хуштоманд модар ҳисоб мешавад. бояд ки ба андозае ки ӯ худ эб мебинад, хизмати падару модари худро анҷом диҳад. аввалан хизмати шавҳари худро анҷом диҳад, ки чунки шавҳар аз ӯ розӣ бошад. ва нисбати дигари хешовандони шавҳар бояд ки муносибати нек дошта бошад. яъне ҳамчун одати мо мардуми тоҷик аз аввал аст ки бо чеҳраи кушод онҳоро қабул кунад, бо чеҳраи кушод гусел кунад, набояд ки қавоқ бигиронад. аммо вазифадор нест ки дар ҳамаи онҳо хизмат кунад, ё ки фарз бар зиммаи он келин нест. ин чиз дар баъзе хонаводаҳо ақаллакай маъмул шудааст ки келин хоҳад нахоҳад ки таҳпӯши хусур ё ин ки шавҳари худ ва ё ин ки дигар аъзои оиларо бишояд. шумо чӣ мегӯед? албатта шустушӯ кардани либосҳои хонавода аз қабили додарони шавҳар ё ин ки хусуру хуштомани ё ки нафарои дигаре ҳаст, ин ба маслиҳати худи ҳамун зан ва ба маслиҳати шавҳари ӯ вобаста аст, ки ҳамин шустанаш ё нашустанаш сабаби муноқишаҳои оилавии онҳо нашавад. идея аз занҳои тоҷик агар фарзандашон гуноҳ кунад, падарланат, сағира гуфта дашно мекунад. калонсолон мегӯянд ки ин калимаҳоро агар ба забон орӣ, лаънат ба падари тифл неву балки ба худованд мерафтара бошад. шумо чӣ мегӯед? албатта навзубилла ин асос надорад. ин сухани охира ин як хурофот аст, чизи бофта шудааст. ва албатта худи лаънат кардани тифл нисбат ба падар дар баъзе минтақаҳои Тоҷикистон аст, ё ки бисёртар дар ӯ хоҳароне шинида мешавад ки аз шавҳар ҷудо мешаванд.
аз шавари он хашме ки нисбати шавари собиқи худ дорад, он тифли маъсумро, он тифли бегуноҳро ба чунин даштному медиҳад ва худи он хоҳар ё худи он зан, он модар гунаҳгор мешавад. Ва набояд фаромӯш кард ки он писар хоҳ-нохоҳ писари ҳамон мард аст ва ҳамин чиз дар ботини ҳамон кӯдак мемонад. Вақте ки ба синни калон ба рушду нумӯ мекунад, ба воя мерасад, хоҳ-нохоҳ як сиёҳие дар дили ӯ нисбати суханони модараш мемонад, чунки он падар аст. ин меҳри падар ё меҳри медар дар қалби инсон вуҷуд дорад. ин инсон ҳеҷ вақт ихтиёр надорад ки аз худаш дур кунад, чунки дар вуҷуди ӯ, дар хуни ӯ ин чиз ҷойгир шудааст. Табиати ӯ чунин офарида шудааст. дуруст аст. андешаи дигар ин аст ки ин гуна даштномаҳо дар оянда кӯдакро ба лаънати худованд гирифтор мекунад. Ба ин масъала албатта инам асос надорад, зеро ин ки ҳар як нафар худаш барои амали худаш ҷавобгар аст. вақте ки он тифл худошинос аст ё ин тифл боодоб аст ё ин тифл амалҳои хайр анҷом медиҳад, ҳеҷ гоҳ ба лаънати худованд гирифтор намешавад. агар зан шавҳарро лаънат гӯяд, гунаҳгор мешавад? баъди итоати худову пайғамбар бар зиммаи зан итоати шавҳар аст. ва пайғамбар алайҳиссалоту вассалом дар ҳадиси муборакшон фармуданд ки кадом зане ки 5 вақт намозашро мехонад, рӯзаашро мегӯяд, итоати шавҳар мекунад, хиёнат дар шавҳар намекунад, 8 дали ҷаннат барои ӯ кушода мегардад. ва зане ки албатта ба шавҳари худ лаънат мекунад, мавриди гунаҳгорӣ қарор мегирад. бояд ки тамоми носозиҳои, ноҷӯриҳои хонавонда бо маслиҳат ҳал шавад, чунки асоси зиндагӣ боварӣ асту муҳаббат. агар дар зиндагӣ боварӣ набошад ё муҳаббат набошад, албатта зиндагӣ ҷур намешавад. ва илова бар ин на фақат зан, ҳатто мард ҳам ҳақ надорад ки ҳамсари худро лаънат бихонад. яъне як шахсро мушаххасан лаънат кардан чи аст? Мамнӯъ аст, ба ғайр аз шайтон.